аҳли тарбиятгирандагон ва мураббиёни кӯдакистони назди муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Академия Контакт Интернешнали шаҳри Исфара иди Наврӯзи байналмилалро дар фазои амну осоиштагӣ бо шукргузорӣ аз неъматҳои истиқлолият ҷашн гирифтанд. Кӯдакону мураббиёни ин муассиса бо суруду тарона ва шеърҳои наврӯзӣ таъкид доштанд, ки Наврӯз чун рамзи пайванди азалии инсон бо табиат дар шабу рӯзҳои эътидоли баҳориву иваз шудани сол фаро мерасад ва бо расидани он рӯзгори кӯҳан зиндагиро аз сар мегирад. Табиату ҳастӣ рахти нав ба тан мекунад ва дар рӯҳу ҷони одамон гардише падид меояд. иди Наврӯзро ки бо фарорасии он гармии ҷонбахши баҳорӣ оғоз меёбад, ҷашни шукӯҳу табиат ва овони иҳёи он гуфтанд. Воқеан Наврӯз давраест, ки замин ба меҳвари хуршед баромада рӯзу шаб баробар мешавад ва кулли инсону мавҷудотро рӯҳу равони тоза бахшида ба ояндаи нек, рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят мекунад. Наврӯзи бостонӣ сароғози таърихи пурғановати мо буда, ҳамчун суннати пурарзиш ба фарҳангу тамаддуни миллӣ ва тору пуди зиндагии на танҳо мардуми тоҷику форс, балки кулли халқҳои минтақаи Осиёи марказӣ ва берун аз он омезиш ёфтааст. сарвари муассиса Адибахон Исҳоқҷонова бо баробари шодбошӣ ва хайрамақдам гуфтани меҳмонон таъкид дошт, ки яке аз арзишҳои суннатии мардуми кӯҳанбунёди мо ин анъанаҳои наврӯзӣ аст, ки баробари фарорасии фасли зебои баҳор мардум онро хурсандона ва бо як шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. дар чорабинӣ аз ҷониби кӯдакон ва мураббиёни муассисаи томактабӣ урфу одат ва анъанаҳои миллии халқи тоҷик ба маъризи тамошо гузошта шуда, шеъру суруд ва таронаҳои наврӯзӣ сароида шуд. кӯдакон фарорасидани баҳор ва фазилати Наврӯзи ҷаҳониро бо истеъдод ва маҳорати хоса дар саҳнаҳои хеш ба маъризи тамошо гузоштанд. таъкид шуд, ки Наврӯз чун рамзи пайванди азалии инсон бо табиат дар шабу рӯзҳои эътидоли баҳориву иваз шудани сол фаро мерасад ва бо расидани он рӯзгори кӯҳан зиндагиро аз сар мегирад. Табиату ҳастӣ рахти нав ба тан мекунад ва дар рӯҳу ҷони одамон гардише падид меояд. иди Наврӯзро ки бо фарорасии он гармии ҷонбахши баҳорӣ оғоз меёбад, ҷашни шукӯҳу табиат ва овони иҳёи он гуфтанд. воқеан Наврӯз давраест, ки замин ба меҳвари хуршед баромада рӯзу шаб баробар мешавад ва кулли инсону мавҷудотро рӯҳу равони тоза бахшида ба ояндаи нек, рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят мекунад. мувофиқи анъанаҳои неки Наврӯзӣ бо фарорасии фасли баҳор дар ҳар хонадони мардуми Тоҷикистон айёми кишту кор ва дигар корҳои ободонӣ, шинонидани ниҳолу гулбутаҳо, тоза кардани наҳру ҷойҳо, покиза кардану ба тартиб даровардани манзили зист, оростани кӯчаву хиёбонҳо ва намуди идома бахшидан ба шаҳру маҳаллаҳо оғоз мегардад. идома бахшидан ба ин суннатҳои неки аҷдодӣ барои баландбардоштани сатҳи маърифати ҷавонон, таблиғи меҳнату зиндагии солим, густариши рафтору ахлоқи ҳамида, бузургдоштии анъанаҳои неки ниёгон, фарҳангпарастиву худшиносӣ, ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва пешрафту шукуфоии кишвари азизамон мусоидат мекунад. дар чорабини идона либосҳои миллӣ, 7 шин ва 7 син намоиш дода шуда, шеъру таронаҳои наврӯзӣ, байтбараки баҳорӣ, саҳнаҳои адабӣ, намоиши суннатҳои наврӯзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, оростани хони наврӯзӣ бо таомҳои миллӣ аз ҷониби тарбиятгирандагон бо маҳорати баланд ба меҳмонони ин чорабинӣ пешкаш гардид, ки он писанди ҳамагон гашт. Shaman as the dog in